ҳунар сармояи гаронест, ки онро бо ягон дороӣ, сарват, симузар иваз кардан номумкин аст. ҳунар инсонро бузургию ҳашомат бахшида, ӯро болида рӯҳ мегардонад. ҳунар зиндагиро зебоӣ мебахшад. шахси бо ҳунар дарахти босамареро мемонад, ки шабеҳи меваҳои болаззатанду хӯрданибоб. шахси ҳунармандро ҳар як дақиқаи умр ғанимат аст ва онро ба ҷой ба маврид истифода мебарад. Фараҳноз Раҷабова, донишҷӯи соли сеюми Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ мебошад. Фараҳноз ҳарчанд имрӯз донишҷӯ аст, дар баробари ин як бонуи чирадасте аст, ки метавонад бо офаридаҳояш касро мафтун намояд. ӯ аз донаи хилмане месозад, аз матои ҷомае медӯзад, аз гуле гулзор ҳосил мекунад. бо daстони ҳунарманду бузургу миннатофараш ақли бинандаро асир месозад. ин аст ки бо истифода аз садчоқҳои хушк, ба истилоҳ салфетка, гулҳое меофарад, ки кас ба ҳайрат меафтад ва воқеан ҳам гулҳои офаридааш зебою дилрабоянд. тавре худи Фараҳноз мегӯяд, ӯ тарзи омода кардани дӯстро дар дасти як дӯсташ дида назди худ мақсад гузоштааст, ки бояд ӯ низ аз уҳдаи ин барояд ва муваффақ ҳам шудааст. Фараҳноз дар баробари ин якчанд ҳунарҳои дигарро доро мебошад, ба монанди дӯзандагӣ, бофандагӣ ва гулдӯзӣ, ки солҳои 2016, 2017 ва 2018 дар озмуни ҷумҳуриявӣ daстони моҳир ширкат варзида, ҷойи якумро ишғол кардааст. Гулдасти беҳтарин ҷойи аввалро ишғол намудам. Шартҳои аз рӯи се номинатсия гузаронида мешуд: бофандагӣ, гулдӯзӣ ва дӯзандагӣ. Ман аз бахши бофандагӣ иштирок кардам, вале шартҳои озмун чунин буданд, ки иштироккунанда бояд аз уҳдаи ҳар се номинатсияҳо мебаромад ва дар байни он қадар рақибони зиёд доштам. Аз тамоми минтақаҳо гӯшаҳои канори Тоҷикистон омада буданд. Ман тавонистам, ки дар байни он қадар рақибони худ ҷойи аввалро ишғол намоям. зебоиро ҳама дӯст медорад, вале на ҳар кас зебоӣ офарида метавонад. ин бонуи чирадаст тавонист дар офаридани гулҳои зебои худ муваффақ бошад. инчунин табиати зебои диёрро дар офариданиҳои гулҳои худ инъикос намояд. дар назди худ мақсад гузоштааст, ки баъд аз хатми донишгоҳ мағозаи худро сохта, дар он маҳсули дасти худро ба фурӯш мегузорад. мо дар инро ба ӯ муваффақиятҳои нав ба навро таманно дорем.